дуруд бинандаи азиз, навори навбатиро дар бораи сартарошона ё сартарошӣ ё ин ки чӣ хеле ки мегӯянд мӯйсарпаскинӣ дар Корея мебахшем. Вақте мӯйсари мо баланд шуд, мо хостем мӯйсарамонро паст кунем ва ба як сартарошонаи Корея ё ин ки ҳамон шаҳре ки мо зиндагӣ мекунем рафтем. Аксарияти сартарошхонаҳо ё ин ки сартарошҳо дар сартарошхонаҳо занҳо буданд ва дар ин сартарошхонае ки шумо мебинед мо чанд бор мӯйсари худро гирифтем ва ахиран хостем дар ин бора як навор кунем ва ҳамин раванди мӯйсарпаскинро манзури шумо гардонем ва маълумоти мухтасар дар борааш ба шумо диҳем. нархи мӯйсар паст кардан дар Корея 10,000 вон аст ва 1000 вон барои мӯйсари шуморо шустан мегиранд. чанд маротиба бо чанд роҳҳо ва усулҳо мӯйсари шуморо паст мекунанд, мегиранд ва тунук мекунанд. хулоса дар бораи навор гирифтан, вақте мо хостем аз раванди мӯйсаргирӣ навор гирем, сартарош ки зан буд монеъ шуд ва аз ӯ хостем ки мо чеҳраи шуморо нишон намедиҳем ва ахиран ризоят дод барои навор гирифтан ва наворро дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр кунем. хулоса дар мавриди паст кардани мӯйсар аксарият худи мардуми Корея ё ин ки коресо мардҳояшон як нав тарҳи мӯйсар ё намуди мӯйсар доранд, ҳамон гуна паст мекунанд, яъне болои сарро баланд мегузоранд ва гирди сарро ё паст мекунанд ё метарошанд. хуб бинандаи азиз, ин буд маълумоти мухтасар дар бораи сартарошхонаҳо ё сартарошӣ дар Корея.